устод, як савол пурсам мумкин аст, сарамро гаранг кардааст. Бипурс писарам, бипурс. устод, суперқаҳрамон шудан ҷоиза аст? медонӣ суперқаҳрамон ҳар ҷо тағйир меёбад ҳиҷрӣ. яъне чӣ хел устод? ана ин хел ҳиҷрӣ. агар он суперқаҳрамон мусулмон бошад ҷоиз аст, набошад ҷоиз нест ҳиҷрӣ. чаро? чунки суперқаҳрамони мусулмон барои наворбардорӣ қаҳрамонӣ намекунад, дар роҳи худо қаҳрамонӣ мекунад. худо аз шумо розӣ бошад. аз туам розӣ бошад ҳиҷрӣ, аз ту. рӯз ба хайр устод. устодҷонам, ин қадар босавод ҳастед шумо. устодам айнан ҳамин хел ҷавоб медод. бале бале, ҳамин хел ҷавоб медод. ин хел бошад устодамро халал намерасонам. офарин ба ту ҳиҷрӣ. омада истода аз чӣ хеле ки гап задем ҳамон хел кунед. парво накунед хонум Санам. ҳозир бошад, ҳама ба ҷояш гузарад. ин духтарро бин, мисли моҳтоб аст. даф шавед аз ин ҷо, розанҳои ифлос, ёрӣ диҳед. чӣ шуд хонум? мо одамхӯр нестем. ёрӣ диҳед, розанҳо, ёрӣ. лутфан ин хонумро озор надиҳед. ин ки аст? ман муаззини масҷидам. ҷаноби муаззин, ту оҳиста оҳиста дур шав. рафта аз он бигӯ, ин корҳо барои ту нест. бародарони азиз, ин хел корҳоятон хато аст. занҳоро озор додан асло ҷоиз нест. муаззин, ба ту гуфтам ба масҷид рав. намефаҳмӣ? муллоҳоро эҳтиром мекунам, аммо зебоча бо ту дар дигар ҷо суҳбат карда шинос мешавем. хонум Санам, дар пушти ман истед? як лаҳза. бузургони мо бисёр хуб гуфтанд ки одамро бо гап мегӯянду ҳайвонро бошад бо калтак. шумо ҳайвон будед ба худо. хонум Санам, хуб ҳастед? ин инсонҳо ҳайвон буданд. ҳиҷрӣ, маро наҷот додӣ. ту акнун қаҳрамони ман ҳастӣ. медонистам ки маро дӯст медорӣ. тамом хонум Санам. чӣ алоқа дорад хонум Санам? чӣ хел ман туро дӯст медоштам? не, ту маро дӯст медорӣ Ҳиҷрӣ. акнун метавонӣ инро ба ман бигӯӣ. агар маро дӯст намедоштӣ, ҷонатро дар хатар намегузоштӣ. хонум Санам, ҳар касе ки дар ҷои ман мебуд ҳамин корро мекард. зане ки дар мушкилӣ афтидааст кадом мусалмон ёрӣ намедиҳад? лутфан. акнун ҳиссиётатро дигар пинҳон накун Ҳиҷрӣ. яъне ба ман гуфта метавонӣ. хонум Санам, бинед, динамон ба муҳтоҷон ёрӣ диҳед мегӯяд. яъне шуморо не, дар маҷмӯъ мегӯям, боз мусулмон дар роҳи худо бояд қаҳрамонӣ кунад, на барои худнамоӣ. рӯзатон бахайр бошад. аммо хонум Санам, пули додаат хеле кам будааст. шумо бояд худатонро мепартофтед ку? ё ин ки дар ҳақиқат шата хӯрдед? ҳоламонро бин, мисли масхарабозҳо менамоем. намебинед ӯ моро латукуб кард. харро дар обчакорӣ чунин намезанад. аз ростӣ шуморо маъюб кард? маъюб чӣ? фалаҷамон кард. надидед маслиҳатамонро 3 баробар медиҳед. ё худоё, ӯ маро аз ростӣ дӯст медоштааст? ин одамонро аз ростӣ задааст?
агар дар ҳақиқат маро дӯст дорад, зуҳроро барои дар кӯча баровардан ҳанг задан мунтазир намекунам.